мерасонам ба он нафароне ки ин лаҳзаҳо моро дар озоди видео тамошо хоҳанд кард дар пахши мустақим. Имрӯз шанбе аст ва бозам ман Шаҳлои Гулхоҷа дар хизмати шумо аз дафтари марказии радиои Озодӣ дар Прага бо хабарҳои тоза, аз ҷумла бо хабари фаврӣ дар робита ба он ки Вазорати тандурустии Тоҷикистон имрӯз омори нави гирифторон ба вируси COVID-19 дар Тоҷикистонро эълон кард ки тибқи ин маълумот феълан шумораи гирифторон ба 32 нафар расидааст ва бештари онҳо дар шаҳри Душанбе буданд. ҳамчунин ба таври ғайримунтазира Бонки Миллии Тоҷикистон рақами гирифторон ва ҳалокшудагон аз бемории илтиҳоби шуш ё худ пневмонияро эълон намуд ки дар ин бора низ имрӯз дар баробари чанд хабари муҳими дигар барои шумо дар нашри хабарӣ маълумот хоҳем дод. Ҳамагӣ баъд аз чанд лаҳзаи дигар пешниҳоди шумо азизон мешавад. ҳамчунин хоҳем гуфт ки ҳавопаймои Somon Air шаби гузашта белохира ба Душанбе расид. Киҳоро дар дохили ин ҳавопаймо ба ватан оварданд, чӣ ҳамчунин оварда шуд, шумо метавонед дар нашри навбатии мо огоҳ шавед. Боз чанд хабари дигари муҳим низ ҳаст дар Озоди видео дар YouTube канали мо пешниҳоди шумо мешавад. Мо шуморо мунтазирем дар пахши мустақим. Бо мо бошед. Бароятон саломатӣ мехоҳем.